ассалому алайкум ҳамватанони меҳрубон, падарон, модарони меҳрубон, хоҳиш мекунам ба диққат то охира гӯш кунед. 1 минут ё 2 минут вақтона мегира. Илтимос ба ҳурмати падарон, ба ҳурмати хонаи худо, ба ҳурмати модарон гӯш кунед. Ҳамин коробка дес ҳайрон нашавед. Коробкаро мегум чи аст? шахсоне ки дар ҳисоби корхонаи бобоҷон 88 омада ҳиҷома кардан, бародаро гуфтанд ки кай мешавад. Рӯзаш фаро расид. Иншаллоҳ мо 3 нафара тасмим гирифта будем, аммо бисёри бад мешид. Ҳамин суми 1 нафарша бераҳа кардем. $1500 чикор кардем ба як сағирахонаи Тоҷикистон иншаллоҳ хайр кардем. Хеле эҳтимол видеошо мемонам. Аммо дар ин коробка чи аст? Дар ин коробка аст ки дафтар, ручка ва қайчи. Так ин ду дафтар шамонам. Ин қайчи ин ҳамин ҷа номои ҳар як кадама навиштагӣ аст. Номои ҳар як кадама навиштагӣ шахсони омадаи мардҳое ки ҳиҷома кари айнуми бобоҷон дар корхонаи бобоҷон 88 чи проспект мирбуд чи иҷа. Дӯстони азиз, иншаллоҳ ахири моҳ сафари хонаи худо дорум. Дар ҳамон ҷо меравем, дафтарҳоро қатӣ мегирем, қайчия қатим. Номи ҳар як кадамта инам ҷа навиштагӣ, агар шояд ягон кад номротона бишносе, яъне ки инаҳа. Номи ҳар як кадамта менависам иншаллоҳ ва яъне ки мебурам, дар ин коробка мепартом. ҳамон ҷа иншаллоҳ дар хонаи худо ки то ки чес нашавад, дар пеши хонаи худо эфир мекунам, мекашем то чес нишава. Ягон ҳоҷия мегем дикат 2 нафара иншаллоҳ ҳисоби худам чиро мекунам хонаи худо. Барои чӣ ман акази наворака кардам? Барои модарҳо набуд. Ҳамин қарӯз барои занҳо надоштем мо ҳиҷома. Алҳамдулиллоҳ корхонаи ҳиҷомаҳои кардам барои модарҳо. Акм мардҳоро мегирем, ҳоппа исм мемонем, фақат модарҳоро гӯш кунед. модарҳо, занҳо, хоҳарҳое ки меоянд дар корхонаи бобоҷон 88, албатта хоҳарҳои яъне ки шахсҳои специалист ҳастанд ки хушрӯ ҳиҷома мекунанд, хондагӣ ҳастанд. шахсҳое ки меоянд дар корхонаи бобоҷон 88 модарҳоро дар назар дорам, ҳиҷома мекунанд, фитобочка, душ, массаж ҳиҷома мекунанд, банка ҳамаш айхмо 2500 нарх. 2500 модарҳои меҳрубон чикор мекунем? Як модара аз ҳисоби бобоҷон 88 рӯй мекунем, бо суми як модар дигашам, яъне ки мо тасмим гирифтем 2 модара. Агар ки ягон кас мекунад, хоҳарша рӯй мекунад, модарша рӯй мекунад, ягон зан метонем ай Тоҷикистон айҷа фарқ надорад, 2 модара рӯй мекунем. Ба ҳурмати модаро ҳамин видеоро паҳн кунем, видео кӯтаҳка, ҳеҷ реклама нест, фақат чиста барои модаро. Модарои азиз, ин ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед, ҳамин адрес иншаллоҳ биёед модарои азиз барои занҳо ҳиҷома бикардем. Худо нигаҳдор барои ко. Ассалому алайкум.